Чокадия джина чарафти тия шаҳри дига смс нависти ма суруғ накмара дига хандам мегира ба ёд зад якум рӯзи мо якете нависти ма гуфти маъқулин ма шумо ма гуфтум ай духтара ба алов ту бозӣ накӣ ба ишқи якду рӯзат мара ай хид рӯзӣ накӣ ти қасам хӯрди ма да ҳаётум да дасти хидмай чизе гум ҳамун мешада да ҷонумай пишти май чубаи қадиқтару белавзу арзон шидиян барои нафси бадшон ба мисли шайтон шидиян ишқу ошиқи бозӣ мекунам ба чара рӯзӣ сер шидан давай меган оиламон нашидан рӯзӣ боя марди дигара ба фанду фиреби хичон мустаҳактов метиян меган мо духтари эшон ягон марди нақати дар ҳаёт мо гап назадем белама шокда мондам рекорди шайтон назадем як минут тоқат катабе матда мефаҳмонам бадта бугӯҳо ё ки не матда гуфта бида мавоти якҷона мешем биё луча накунем ҳамиҷа ишқо накишем ту балангирия кардӣ ма хидмаҳози мекишам хонагиё мона танай хонамон мегирезам бо мада гуфти сура мара қабул мекунӣ ба ма гуфтум конечно зайҷон ма метум барои тума ба гапи ма расидӣ гуфтам ай дастат намея ма худма мекушам ҷонро та мекарди ту сия ту ранги сархир нести ту аюда бади бади мегуфти ма дигарам рута сиё кади кади акра гумша солим ягон чи дар корум нестай дилта канда мепартом нагу ҷонҷонон шабеста усни ту ҳубба зебай неки даринит сиёҳай мада бесеб дар корай неки дарини умоҳай аҷинай ма тичати мара фаромӯш кардӣ ма тира гуфтум бира давида ту